салом алайкум бародаро дӯстон ва подписчикои канали мошинбозор. имрӯз мо ба мошинбозори қурбоншаҳиди нояи восӣ рафтем. Якчанд мошинҳоро ба навор гирифтем. бародароне ки хоҳиш карда буданд мошинҳоро дар мошинбозори қурбоншаҳид пурсен, албатта мо хоҳиши шуморо рад намекунем. имрӯз рафтем, ба навор гирифтем. видеоҳоро то охира тамошо кунем, дар канал подписатсия кунем ва лайк будам. боз тамошо кунед, мо ҳозир дар мошинбозори минтақаи Кӯлоб ки дар деҳаи Қурбоншаҳид идома дорад қарор дорем. боз масалан дар рафиқи дигар ҳозир қарор кард BMW. тамошо кунед, чӣ хел мошини хушро, мошини базеб. ана балону нав, тарафи рости мошин. мана моторш нав, тоза, расход надорад. мана салони мошин ба навор гирифта истодаем. мошини хушро ба гуфтаи бародар, ременташ ранги рементои Мерседес бори чи анане сепана сепа кон выпуска яка 2000 мая. хай заводской краскаш. объёми мотора чанда? 1.8. хуб, нарх чанд сум ака? Нарх 40,000 гуфтем. боз савдо мешава? боз савдо мешава. номерои телефон давом ака? 97 75 70 19. хуб, раҳмат. саломот. занг мезананд, муомила кунед ака. марҳамат. ҳозир мо дар назди як бародар бисёр хоҳиш кард ки мерседесҳои маро ба навор бигӣ. мана дута мерседес, сечка. марҳамат, тамошо кунед, ба навор гирифта истодем. ҳамин хел бовар кунед бародарон, хоҳишмандон ҳамин хел зиёданд ки ба навор гирифта наметавонем. кӯшиш кунем ки одамо камтар шавад, баъд ба навор бигирем. то чанд тамошобинон бисёр шидеста. марҳамат, тамошо кунед. мана мотор нав, тоза, озода. мебахшем додаро, ҳамин тарафи роста мо як ба навор бигирем. мебахшем, тамошо рекламаи мошино даем мепартием. харидорош бисёранд иншоалло. мана боз мерседес, боз сечкаи дигимаш. и бародар хоҳиш кард ки ҳар ду ин мошино аз они май ҳар душа ба навор бигӣ. рекламада парто тамошо кунед. марҳамат. тарафи рости мошин, мошинои нав, мошинои хушро тамошо кунед. мана моторшон. бебахшед, ҳар ду ин мошина ма як ҷоя ба навор бигирам ки як одамам. додари мо куҷо шид, соҳиби мошин? фотосервис бикоша. ака ин мошино кадом випускаанд? ин 98 сол ака. соли 98. краско, заводской краскои худаш. объёми мотор чанда? 1.8 объёми мотор. нарх чанд сум? 46000. бо савдо мешавад? 46000 бо савдо мешавад. газ кансане. хай салонора шарт нест, навана не. мошино хай салони як ба навор бигирем. хоҳишмандо бисёранд. салон ҳама нав, мошино гап нест. номери телефон 93 193 193 4400. 4400. саломат бош. занг мезананд, муомила кунанд.
бисёри ба подписчикои канали Мошинбозор бисёр хоҳиш карданд, ки 07-ро ба навор бигирем, 07 арзонтар ба мо ба навор бигирем, рӯй кунед, марҳамат тамошо кунед. мо дар назди мошини 07 қарор дорем. Марҳамат, балоно нав, мана ақиби мошин, мана тарафи рости мошин. Марҳамат тамошо кунед. мегзарем қисми мотори мошин тоза, бад не, шуро, аккумулятор нав. марҳамат, салони мошина ба навор мегирем, тамошо кунед. хуб, шурӯ нав, чихӯло нав. хуб, состояни мошин бад не. ака випуски чандаи ҳамин мошин? 2002. краскаш заводской краскаша ё краска заводской краскаша? номери нав яксола уҷа. газ, бензин, Бензини тоқа. мотор расход надорад? Не яка. Мешини фақат ҳай мекунӣ. мешини фақат ҳай мекунӣ. Яксола ҳуҷҷат. яксола ҳуҷҷат ҳаст. Номери навқатӣ. номерои навқатӣ. хуб, нарх чанд сум? Нархиш 9000. бо савдо мекунӣ? О. ки ҷошамо савдо мешавад? 8.5 метемуш мегирам. 8-8 8.5. ҷош. хуб, телефон табу ака? 93 93 193 193 4400. 4400. раҳмат, саломат бошед. занг мезананд, муомила кунед. марҳамат, мо ҳозир боз дар назди як бародар ки машина Toyota Corolla ба савдо мондааст. мана ба навор мегирем, тамошо кунед. тарафи рости мошин. марҳамат, нигоҳ кунед. Corolla 1 будааст. мана тарафи чапи мошин, крило, балоно, мағз, нигоҳ кунед. Toyota Corolla 1. хуб, мегзарем ба қисми салони мошин. марҳамат, салони мошин чихӯло нав, озода. ку акай шафёр пеш биё бипурсем. кадом випускай? 2001. 2001. хуб, заводской краскаша? Заводской краска. заводской краска. запаска ҳамаш ҳаст ё он балони нав? Запаска надора. Чизи ҳаст да? чизи ҳаст да танаш. объёми моторш? 1.3. 1.3 Газ объёми бензин. газ бензин. не? агон ҷои пусидагӣ Не надора. надорад. 100%. чанд сум? 40 сомон. 40,000. 40,000. боз арзон мешавад? Харидори нағз боша хай чахчақ. бо чахчақ. زنگ بزنن номери телефону? 934 934 29 29 69 69 89. 89. раҳмат, саломат бош. занг мезананд, муомила кунед. боз бародарон, бо хоҳиши даргости шумо, марҳамат, мо дар назди автомашинаи Mercedes сечка ки судаем ба навор гирифтаем, марҳамат тамошо кунед. ҳозир ай тарафи рости шафёр сар мекунем, ай тарафи чап рост. мана ақиби мошин. хуб, марҳамат тамошо кунед. состояни мошин краскаш краскаи заводской. хуб, всё мошинчаи хушрӯ, балоно нав. бом бигзарам. хуб, тамошо кунед. мана
крилои мошин, ҳар ду тарафи мошина тамошос мекунад. Дар элаи салон шавида. Хуб, мана салони мошина. Салони мошина ба навор гирсисем. Харидоро ҳам гирди мошин фиргаштан, нарх наво кестан. Хуб, марҳамат. Гаҳ кунед. Ака конфи пускай. 2002. Хуб. Ҳуҷҷатҳои мошин ҳамаш 100%, не яксола. Не, 6 май. Хуб, объёми мотораш чанда? Дай. Хуб, расход надорад, не? Хуб, нарх чанд сомат? 39 бу савдо мешавад. 39000 бо савдо мешавад. Номери телефона 918 918 20 61 чанд? 33 61 33. Раҳмат. Саломат бош, муомила кунем, занг мезанан, иншолло ба амри Худо савдо мекунем.